салом алейкум. Ман хеле шудам ва ифтихор дорам ки имрӯз инҷо ҳастам. ясмин гӯядар хонуми фаронсавист. ӯ на танҳо бо забони тоҷикӣ ҳарф мезанад, балки дар маъракаву маҳфилҳо низ либоси миллии тоҷикӣ ба бар мекунад. ин ҳам дар ҳолест ки кишвари ӯ фаронса ватани муд аст. аммо майли гӯядар ба либосҳои тоҷикӣ зиёд аст, махсусан дар фасли баҳор. ба андешаи ӯ баъд аз сардиҳои зимистон ки мо бо либосҳои ғафсу болопӯш мегардем, оғози фасли зебои сол зебо будану зебо пӯшиданро дар дили бонувон бедор мекунад. Чакан бошад, ин талаботи бонувонро ба пуррагӣ қонеъ мекунад. пироҳане ки ӯ феълан ба бар кардааст маҳсули дасти тарро Хуршед Сатторов мебошад. Ман фикр мекунам Хуршед Сатторов яке аз беҳтарин дизайнерон. На танҳо дар Тоҷикистон, балки берун аз он мебошад. Et moi j'aimerais beaucoup qu'un jour рӯзе Хуршед Сатторовро дар Париж бинам. Маас намунаи пироҳани гӯядар ва дигар офаридаҳои Хуршед Сатторов буд ки Чакан дар минбари ЮНЕСКО муаррифӣ шуду ба мероси ғайримоддии ин созмони умуми ҷаҳонӣ ҷо. Феълан бошад Чаканро на танҳо дар Тоҷикистон медонанду ба бар мекунанд, балки дар хориҷи мамлакат низ бонувон ба он таваҷҷӯҳ доранд. Шояд ҳамин таваҷҷӯҳ аст ки тароҳони тоҷик кӯшиш мекунанд бо такя бар фарҳанги миллӣ Чаканро дар моди нав пешниҳод кунанд. Хуршед Сатторов низ аз қабили ҳамон нафарони ҳунарманд аст. Дар намоиши моди Чакан ки ин тарроҳ баргузор намуд, 500 пироҳани нави Чаканро дар такя бо таърихи гузаштаи худ ва албатта бо диди замонавӣ пешниҳод кард. дар ҳар як либосе ки мо имрӯз омода кардем, зиёда аз 500 намунаи либосҳои Чакан ҳатман истифода шудааст гулдузии Чакан. 5 коллексия, дар 5 коллексия мо 100 донаги либос омода кардем ва аввали коллексияи аввал ин либосҳои қадимаи тамоми минтақаҳои зебои Тоҷикистон аст ки аз якдигар ба куллӣ фарқ мекунанд ва дар коллексияи дуюм илҳом гирифтем аз коллексияи наве ки зиёда аз 100 сол пеш 150 сол пеш ин либосҳоро мо ёфтем, аз нусхабардорӣ кардем ва инҳоро сохтем. Баъд аз ин коллексия илҳом гирифтем барои омода кардани коллексияи нав барои арӯсон, либосҳои замонавии Чакан. Сеюм коллексия ин коллексияи либос пироҳанҳои ҷомаҳои дарборӣ ва бо истифодаи Чакан ва чорум коллексия ин либосҳои шабнишинӣ ва панҷум коллексия либосҳои арӯсӣ ки бонувон онро метавонанд дар рӯзи арӯсӣ ба ҷои либоси аврупоӣ ки айни замон мепӯшанд истифода баранд ва дар ҳама либосҳо ба куллӣ Чакан истифода шудааст дар ҳар шаклу ҳар намуд. баргузор гардидани намоиши моди Чакан дар ҳолест ки як замон ин ҳунари дастии бонувони тоҷик ба гӯшаи фаромӯшӣ рафта буд, яъне заҳматҳои дастии модарони тоҷик дар як гӯшаи сандуқашон мехобид. Аммо бо соҳибистиқлол гардидани кишвар ва дар пай он дастгирӣ ёфтани ҳунарҳои мардумии Чакан низ аз нав зинда шуд. Он ба зиндагии рӯзмарраи мо ворид гардиду бар тани бонувони тоҷик ҷилвагар. ҳунари гулдузӣ ва ё ҳамун пироҳанои Чакан ин як мероси таърихии мардуми мо тоҷикон аст ки мутаассифона замони шӯравӣ онҳо то андоза аз байн рафтанд ва дар миёни мардум маъмул набуданд. хушбахтона бо касби истиқлол ин мероси таърихии мо, яъне ҳунарҳои мардумӣ дубора эҳё мешаванд. мо имрӯз дубора мебинем ки он ба зиндагии рӯзмарраи мардуми тоҷик ворид шудааст ва яке аз намунаи барҷастаи эҳёи ин ҳунарҳои мардумии тоҷик дар ҳамин ҳунару маҳсулоти Хуршед Сатторов дида мешавад ки ӯ тавонист ин ҳунарро на танҳо дар миёни мардуми тоҷик, балки ин зебоиро дар дили мардуми хориҷ аз Тоҷикистон, дар дили хориҷиён низ ҷорӣ кунад. агарчи имрӯзҳо ин санъати миллии тоҷик дар сатҳи касбӣ омӯхтаву омода карда мешавад, вале модару бебиҳои мо ҳанӯз ҳам дар деҳот чакандозӣ мекунанд. Хуршед Сатторов бошад, ба хотири рангоранг гардидани офаридаҳои худ бо ин бонувон ҳамкорӣ мекунад. Инак натиҷаи ҳамкориҳо ва заҳматҳои яксолаи онҳо дар подиум намоиш дода шуд. омодагии ҷиддӣ дидам ва як сол ба куллӣ бо 300 нафарон бонувоне ки ман ба онҳо кор таъмин кардам ва онҳо бо ман ҳамкорӣ мекунанд. Ин гулдӯзоне аст ки дар Тоҷикистон ва дар ноҳияҳои дурдасти Тоҷикистон бо ман ҳамкорӣ мекунанд ва дар якҷоягӣ мо инро сохтем ва кардем ва имрӯз ба маърази тамошо мегузорем.
баргузор гардидани намоиши муди Чакан танҳо пешниҳоди либосҳои нав барои бонувон нест. Он пешниҳод як фарҳангу як тамаддун ва як таърихи бойи тоҷик аст ки аз сарчашмаи таърихи ҳазорсолаи тоҷик об хӯрдаву то ин ҷо то даврони мо расидааст. Бинобар ин вазифаи мо аст ки ҳунари зебову волоро ҳифз намоем ва ба ояндагон мерос гузорем, мегӯяд Хуршед Сатторов. Ин тарҳи тоҷик нақша дорад ки дар баробари намоишҳои муд инчунин осорхонаи Чаканро таъсис диҳад то дар 3 солаи рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ хориҷиён баробари ворид шуданд ба кишвари мо ба ин ҳунари дастии бонувонамон дастрасӣ дошта бошанд.